ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки зидди Александр Волкановский ҷангида метавонад. биёед суханҳои Арманро гӯш мекунем. тақрибан моҳои июн ма баромад мекунам. ҳозир гуфтугӯҳо рафта истоданд ки зидди ки ма ҷангида метавонам. шояд ма ба вазни 66 килограмм мефаром ва дар он ҷо барои камарбанд зидди Александр Волкановский меҷангам. агар дар вазни 66 килограмм барои камарбанд муҳориба надиҳанд, пас хубтараш ма дар вазни 70 килограмм баромад мекунам. бо ягон ҷангвар дар вазни 66 килограмм ҷангидан ягон маъно надорад. хубтараш ма бо ягон кас дар вазни худам меҷангам. илова бар ин, аз вазни 66 килограмм дида дар вазни мо ҷангварони машҳур, ситораҳо зиёдтаранд ки ма зидди онҳо ҷангида, пулҳои зиёд кор карда ва машҳуртар шуда метавонам, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки барои камарбанди вазни сабук Илия Топурия зидди Ҷастин Гейҷи меҷанганд ки муҳорибаи онҳо рӯзи 14 июн баргузор мегардад. ана оиди вазни ним сабук бошад, пас бо эҳтимоли калон дар он ҷо барои камарбанд Волкановский зидди Евлоев меҷанганд. лекин ин чиз ҳоло расман таъин шудагӣ нест. ба фикри шумо дӯстон, ба Арман Царукян муҳорибаи унвонӣ зидди Александр Волкановский медиҳанд ё ба ҳар ҳол рақиби Волкановский Мавсар Евлоев мешавад? Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи вазни ним вазни UFC Магомед Анкалаев ба тобови ҷангори вазни худ Халил Раунтривизов дода ӯро ба муҳориба даъват кард. халил бародар, дида истодам ки ту гӯштини худро бо ҳамзат тамрин карда истодаӣ, лекин ин чиз ба ту дар кор намешавад. ҳама чизе ки ман мехоҳам ин 25 дақиқа бо ту зарбазанӣ кардан ва аз ҳама сатҳи баланди зарбазаниро нишон додан. албатта агар ки ту ин чизро бардошт карда тавонӣ. ман ягон вақт барои худ рақиб интихоб кардагӣ нестам ва ягон вақт ягон муҳорибаро дар карьераи худ рад кардагӣ нестам. ман чанд маротиба бо Осеп ҷангидам ва дар моҳи Рамазон баромад кардагиам. шумо маҷбур нестед ки маро дӯст доред, лекин ман шуморо маҷбур мекунам ки маро эҳтиром кунед. ман дар орзуҳои худ зиндагӣ карда истодам вақте ки дар UFC баромад мекунам, навиштааст Анкалаев. ва дӯстон, аз ин суханҳои Магомед Анкалаев фаҳмида мешавад ки ӯ ҳоло ҳам рақиби таъиншуда надорад. ногуфта намонад ки охирон маротиба Магомед моҳи октябри соли 2025 ба октагон баромада буд ва дар муҳориба зидди Алекс Перейра дар якум раунд шикаст хӯрда буд. ҳамон муҳориба реванши онҳо буд ва Магомед шикаст хӯрда камарбанди чемпиониро аз даст дода буд. чемпиони вазни миёна UFC Ҳамзат Чимаев дар ташкилоти рафт барои камарбанд қуввозмоӣ карда метавонад. оиди ин чиз президенти ташкилоти рафт Чад Бронштейн хабар дод. мо хеле шодем ки бо Ҳамзат Чимаев шартнома баста тавонистем. мо аз рӯзе ки ташкилоти худро кушодем дар болои ин чиз кор карда истода будем. чемпиони олимпик Кайл Снайдер ба Ҳамзат Чимаев визов дод. бо Никал ба Ҳамзат Чимаев визов дод ва боз Колби Ковингтон ба ӯ визов дод. ҳозир мо дар болои ин чиз кор карда истодаем ва қуввозмоии Ҳамзат Чимаев зидди Кайл Снайдерро дидан мехоҳем. фикр мекунем ки мо ин муҳорибаро ташкил карда метавонем, гуфтааст Чед. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки ташкилоти рафт расман бо Ҳамзат Чимаев шартнома бастанд ва чӣ гуна ки мебинем қуввозмои ӯро зидди чемпиони олимпӣ ташкил кардан мехоҳанд. дар ин ташкилот бисёри ҷангварони машҳур баромад мекунанд, ҳамчунин дӯсти Ҳамзат Чимаев Арман Царукян, ва дар ин ташкилот муҳорибаҳо бо қоидаҳои гӯштин мегузаранд. худи Чимаев бошад дар визовҳои гӯштингирон чунин ҷавоб дод: гӯштингирони бечора ба ман визов дода истодаанд. барои ман шарики спарингӣ ёфтан проблема аст. ҳамаи гӯштингирҳои олимпиро дар спарингҳои худ интизорам. агар ки шумо зинда монда тавонед, пас ман ба шумо $200,000 медиҳам, навиштааст Чимаев. ногуфта намонад ки Ҳамзат Чимаевро аллакай саҳари 10 май дар турнири UFC 328 муҳориба зидди Шон Стрикланд интизор аст ки байни ин ду нафар бадбинӣ хеле сахт аст. ба фикри шумо дӯстон, муҳорибаи Чимаев зидди Стрикланд то қарори доварум меравад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.